Алоқа мебудам. Мара гуфтанд, ки нами акай Фирдавс нами шавум мемезад. Як шаб неки мезидам, не, рост мегам, рукома тар мекардам. Э, Мезидан мекардам ки Мара гуфтанам, хеле дидӣ, ман дурӯғ гап намезанам. Чӣ ба мемезидам? Ай, ҳаму трубкои гурдат камкам майбад кард. Айсоби оли шибонак ки нарида. Ридагӣ ҳасти ягон? Не, мезидагӣ бисёр. Як рӯз ҳамин Қори Қосим омад, гуфт, ки ай тарсатона, гуфт, мемезем. Кира гуфт? Мора. Баъд ҳамун ҳисоб, баъд бисёр мемезидам, мемезидам, хеле мемезидам, хонара девона мекан. Бу мегирифт, чӯ ака? Намедонам.